Бародаре аз ман мепурсад, ки оилаи ман, зани ман мехоҳад, ки падар ва модараш хабаргирӣ равад, вале модарам намегзорад. Модарам намегзорад, ки падару модараш рафта хабар гирад. Оё дар ҳамин ҳолат ман чӣ кор кунам? Бародарои хеле азизу гиромӣ, аз ҳамин фалокати бигем ё ҳалокати ё аз ҳамин шумии талоқ бисёри бисёр бовар кунед, монда ҳам шидем, хаста ҳам шидем. Ҳамин корҳо сабабгори бигем вайрон шудани зиндагиҳо мешавад. Маслиҳати ман бар ҳар як модар, маслиҳати ман бар ҳар як шавҳар ҳамине, ки вақте ки оилаҳои шумо мехоҳанд, ки модарошона рафта хабаргирӣ кунанд, дар ин сурат ягон монеъгӣ ё ягон сабаб пеш наёред. Бигзоред ҳамон оилаҳои шумо рафта модарошона хабар бигиранд. Модаротонам ҳатто бояд дар ин ҳолат, агар модари бигем хеле дурандеш бошаву модари бигем ки зиндагии фарзандша андеша мекардагӣ бошад, дар ин хел ҳолате ки вақте ки келин мегӯяд, ки мехоҳам модарма ё падарма ё апама, як авлодма хабаргирӣ бирам, ё як мусибат омадааст, хонамон рафтан дар кор, дар ин хел ҳолатҳо модаро бояд фарзандора вазифадор кунанд, ки бачам, зан та мақсад дасти холӣ не, бира аз магазин баъзе майдачӯйда харид ку, бар дар дасти очашай, оташай, касе бошад, мақсад дар хонаашон бисупору, бо оно салому алейку, дуои некшона бигир, бачама, гашта биё. Ана ин беҳтарини маслиҳату насиҳат барои ҳар як мард, барои ҳар як хуштоман, барои ҳар касе ки бигем ҳаст. Ана ҳамин, бародари азиз, маслиҳати ман. Ҳеҷ вақт монеъ нашед, зеро вақте ки шумо мегӯед, ки не, намерай, ӯ меравад. Вақте мегӯед намерай, вақте модари ту сахтгирӣ мекунад ё худи ту сахтгирӣ мекунед, ё як кид розиен, як кид розӣ нестен, ин зан барои мисол зиёрати модаршай, падаршай ҳатман меравад, бе иҷозати шумо меравад. Баъд чӣ мешавад кор? Аз ин лиҳоз бояд дар ин масъала ягон таймо монегӣ накунем. Бин, ин бечора намегӯяд, ки ман бозор тамошо мерам, ин намегӯяд, ки ман ягон ошхона мақсад нону обхӯрӣ мерам, ин намегӯяд, ки мақсад ман дар кӯчаҳо як баромада як тамошо кунам, мақсад дар даруни хона дилгир шидам. Ин бечора ин гапа намегӯяд, фақат мехоҳад, ки рафта як дидори падару модарша бинам. Дидори падару модар барои ҳама азизай, хеле ки барои худ дар пеши очати, дар пеши отати доим нигаҳшон мекунӣ, барои ин ҳам лозиму дар коре, ки онҳоро як бор хабаргирӣ кунанд, хонаву дари падарша бигем як борак барова бубинанд. Ино дар коранд, ино лозиманд. Дар ин хел ҳолат шумо мошин қарор битен, харид кунен, оилаҳотонай. Охи ино бояд дар пеши шумо эҳтиром доштанд, қадрдонӣ бояд дошта бошанд. Гирифта бурда мисол бо як обрӯ бигем пеши ҳамун наздикошда бирасону, бо паноҳ ба худо ку, ҳамун рӯзота муайян ки як ҳафтай, 10 рӯзай, 3 рӯзай бигзорушу гашта биё. Иншааллоҳ дар ин ҳолат зиндагитон, бовар кунед, мисли ҳамун ширу шакар мешавад. Чӣ қадар зиндагӣ бофаҳм мешавад, чӣ қадар бигем баракату хайр дар зиндагиётон мешавад. Ҳеҷ вақт монеъ нашед дар рафтани занотон. Масалан, ҳоло ки ҳар як кадоми мо, бародарои азиз, вазифа дорем, ки вақте ҳамин зано дар даруни хона, бубин, хеле одам дилгир мешавад. Ҳамин худат як рӯз дар хона бес, бин чӣ аҳвол мешавад. Вақте дилгир мешавад, ҳадди ақал дар 3 рӯз, дар як ҳафта як борак оилата, кӯдакота бигир, бира як ҷоякда бишинед, як ҷоякда сарҷама, садҳо ҷои нишасту шароитҳои хуб имрӯз фароҳам шидагие, бишинед, ову нон бихӯред, суҳбат кунед, бо хеста мақсад ба як вақти хуш биен. Ана ина мегӯянд зиндагиву, ана ина мегӯянд маънои зиндагиву, ана ина мегӯянд эҳтироми зану шавҳар. Худои меҳрубон ҳамата нигаҳбон бошад. Бепул ҳиҷома дар шаҳри Москва. Ширкати Шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, қавӣ намудани мардонагӣ, дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, псориаз ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. Боварӣ надоред? Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Ки 200 дирҳам буд, дар танаи ҳамин Мусъаб буд. Бой бача буд, мегад. Пинҳонӣ омад, мега, бар ман имон овард. Вақте, мега, мо аҳволмон ки танг шид, дигар озору машаққати ин мушрикон ки зиёд шуд, ба Ҳабашистон, мега, сафар кардем ва ин Мусъаба, мегад, пинҳонӣ аз падару модараш аз хона берун шуду пайи мо шуд, ба Ҳабашистон, мега, омад. Ман ба шумо муҳаббати саҳобаҳоро гап мезанам. Вақте, мегад, бар Ҳабашистон омадем, бениҳоят аҳволмон бад буд, хӯрданӣ надоштем, оби зиёдатӣ надоштем, ҳама ба як ченаки муайяне буд. Мегад, ин Расули Акрам мегад, ман дар зери як дарахт нишаста будум, ба ногоҳ ба пеш, мегад, ҳамин Мусъаб гузашт. Ҳамон Мусъабе ки, мегад, 200 дирҳам курта мепӯшид. Нигоҳ кардам, ки дар ин муддате ки ҳамроҳи ман аст, як гилеми кӯнае дар пушташ партофтагӣ буд. Ҳазрат мегад, чандин ҷои гилем, мегад, даридагӣ буд. Нигоҳ мекардам, ки ба ҳазур намоён буд, ки ҳазрат ё шикамаш гурусна буд, мегад, ё ҳалқаш ташна буд. Мега, аз пеши ман гузашт. Дигар, мегам, ман тоқат накардам, имондории Мусъабда ки дидум, мегад, дигар гирён шудум. Расули Акрам мегӯяд, вақте, мегад, андак рӯз аз байн гузашт, ба ногоҳ эълони ҷанг шуд, ки фардо як қабилае бо шумо эълони ҷанг дорад. Расулуллоҳ ҳама саҳобаҳоро, мега, хабар кардам. Фардо, мега, ба майдони ҷанг вақте ки даромадем, байрақа, мега, Мусъаб гирифт. Ин байрақ бардоштан албатта кори хеле як одами бағайрат дар кор аст, ки байрақа бардорад. Байрақбардорӣ ин нишонаш ҳамин аст, ки яъне дили мусалмонҳоро боз қувватша зиёдтар мекунад, рӯҳияи мусулмонро ба қувват мекунад. Мега, нигоҳ кардам, ки ҳамон байрақ дар дасташ аст ва, мегад, бениҳоят ҷанговарӣ мекард. Ба ногоҳ, мегад, ҳамон дасте ки байрақ дошт, мега, аз дасти як мушрик зада шуд. Локин, мегад, Мусъаб имоне ки комиле ки дар вуҷудаш ҷӯш мезад, дар дасти дигариш, мегад, байрақа дошт ва пеш мерафт, то ки мардуми мусалмон, мегад, рӯҳияш наафтад, ба пеш ҳаракат мекард. Мегад, вақте, мегад, ба пеш мерафтем, нигоҳ кардем, ин дафъа ки дасти дигари Мусъаба, мегад, зада шуд. Локин Мусъаб, Худо раҳмату мағфиратш кунад, имони комил ки буд, исломи асосӣ ки дар вуҷудаш ҷӯш мезад, ҳазрат мега, ҳамин дастҳои чулоқе ки дошт, мега, пур аз хун, дар пеши бар, мегад, ҳамун байрақ доштагӣ буду ба пеш, мегад, ба як садои пасте овоз медод, ба пеш мерафтанд. Ба ногоҳ, мегад, Расулуллоҳ мегад, дигар ҷое набуд, ки ман пуштибонӣ Мусъаба кунам, зеро ки ҳама иҳотаи мо мушрикҳо буд. Ба ном, мега, ханҷаре, мегад, дар шикамби ҳамин Мусъаб зада шуд, ки, мега, байрақ аз дасти Мусъаб, мега, ба замин зад. Ман фармон додам, ки як саҳобаи байрақа бардорем, то ки рӯҳияи мусулмонҳо шикаста нашавад. Мега, байрақ дар дасти дигар саҳоба зад, мегад, боло бардоштанд. Вақте, мегад, буд чи ҷанг гашта омадем, ҳамон шолча, ҳамон гилеме ки дар пушташ партофтагӣ буд, хостем аз ҳамон кафанш кунем. Ҳамин бачае ки дар як нозу неъмат таваллуд шидагӣ, ҳамин бачае ки беҳтарини либоси падарша мепӯшид, ҳамон, мегад, гилема вақте ки аз боло мепартоем, зонаҳои Мусъаб намоён мешавад, аз поён партоем, болои сараш намоён мешавад. Саҳоба гуфтанд: «Ё Расулуллоҳ, ира чӣ гуна кафан кунем?» Расулуллоҳ мега, фармон додам, болои сарша пӯшонем ва поёни поша як тӯдаи хора, мега, овардем, маҳкам кардем ва ҳамта, мега, дар гур ҷош кард. Саҳобара муҳаббат шавид. Ҳазрати Хаббоб, Худо раҳмату мағфиратш кунад, вақте ки, мега, асир афтод дар дасти мушрикҳо. Чунон хоб мекард, бегоҳ ки мешуд бар шикам мегардонданд, дар ҷои ҳамон сӯхтагӣ ба дира мезаданд. Ҳатто мегӯяд ҳамон оҳаное доштан гарм кардагӣ дар пушти ҳамин Хаббоб мегузошт. Расулуллоҳ гузар мекард, қудрате надошт. Расулуллоҳ гузар мекард, мегуфт Хаббоб сабр кун, боғе аз боғҳои ҷаннат соҳиби ту мешавад. Ҳазрат мегӯяд доим ҳамин та хабардорш мекард. Лекин ҳазор шукр ки Хаббоб аз дасти мушрикон мегӯяд кушта нашуд. Вақте ҳазрати Умар мегӯяд давраҳои хилофатун буд, Хаббобро пурсон кардам, ай Хаббоб, ту чӣ гуна азобҳо дидӣ? Ҳазрат мегӯяд куртаро бадар кардан, гуфтам бар ҳамин ду шонаи ман назар кун, худ азоб муайян мешавад. Ҳазрати Умар мегӯяд нигоҳ кардем, дар пушти Хаббоб ҳеҷ гӯште дида намешуд, ҳама сӯхтагӣ буд, ҳама сӯзондагӣ ва ҳама кандагӣ буд. Лекин ҳазрат дар муҳорибаҳо иштирок мекард, барои на хона дошт, на пул дошт, на мол дошт, фақат барои чӣ? Барои ҳимояи Қуръон, барои ҳимояи пайрави пайғамбари Худо, барои ҳимояи ислом чикор мекард? ҷонфидоӣ мекард. Имрӯз ҳамон исломе ки ба машаққат омадааст дар дасти мо ва шумост. Эй инсоне ки тура Худо задааст, беинсоф шудай, ту нахоҳ ки ба як порчаи нон, нахоҳ ки ба як ним кило рӯғани ҳамин яҳуд ту ҳамин дини худта тағйир битӣ. Айб нест, инсоф нест. Умр андак аст бародари иззатманд, умр андак аст. 50 сол, 60 сол чунон гузаре мекунад, ту намефаҳмӣ. Ту ба худои худ рӯпарӯ мешавӣ. Инна дина индаллоҳи лислом, дине ки ӯ наҷот дорад ин ислом аст. Ҳама динҳо дар баробари ислом мансух шуданд, бекор шуданд. Инҳо дигар ҳеҷ аҳамиятам надоранд. Касе чангзананда ба ғайри ислом аст, Худо бар ӯ чӣ мегӯяд? Мегӯяд ки лан юқбала минҳу ва ҳува фи лохирати мин алхосирин. Яқин бидон касе ки пайрави Муҳаммад нест, касе ки чангзанандаи ислом нест, ӯ кас дар охират зиёнкор аст ва он кас дар назди Худо ҷавобгар аст. Ҳазрати Билол разияллоҳу ан ҳабашӣ буданд. Билол аз пайравӣ шуд сурмаи чашм. Мавлавӣ мегӯяд сурмаи чашми пайғамбари Худо аз чӣ ҳисоб шуд? Аз ҳисоби пайравии пайғамбар шуд. Ҳабашӣ буданд. Вақте омадан Расули Акрама дидан, шефта шуданд. Яқин донистанд ки аз ин гуна чеҳра, аз ин гуна забон дурӯғ намебирояд. Пайрави Муҳаммад шуданд. Модоме ки ғулом буданд, сардараш шикор кард. Сардараш даракдор шуд ки Билол имон овардааст. Бурдан ҳамон ҷое ки Мусъаб азоб мекарданд, дар ҳамон замин хоб оништанд. Ин Абу Ҷаҳли лаънатӣ дар болои мега шиками ҳамин Билол як харсанги бениҳоят калонеро гузошт ки дигар ҳазрат мега ҳаракат карда наметонист. Лабаҳо ҳама кафидагӣ, биёбони тасбон. Вақте ба пеш мегузаштанд, оё аз дини бобот пайравӣ мекунӣ ё дини Муҳаммадро? Билол чӣ мегуфт? Аҳад, аҳад, аҳад. Худои яккаро пайрав ҳастам, Худои яккаро пайрав ҳастам, Худои ягонаро пайрав мешавам. Азоб медоданд. Абу Ҷаҳл мегӯяд монда мешидам. Таърих мегӯяд Абу Ҷаҳл аз задани Билол, Умайя ибни Халаф аз задани Билол монда мешуданд, локин Билол намегашт. Абубакри Сиддиқ мегӯяд ба пешаш гузар кардам, нигоҳ кардам, бениҳоят ҳолаш бад аст. Гуфтам Абу Ҷаҳл, чанд сум мефурӯшӣ Билолро? Мегӯяд гуфт 100 танга. Билол мегӯяд 100 танга бароварда дар дасташ додам. Билола халос кардам, овардам назди Расули Акрам. Мегӯяд Абу Ҷаҳл дар тамоми шаҳр овоза кард ки агар Абубакр як танга медод, ман медодамаш дар ивазе ки маро 100 танга додааст. Абубакри Сиддиқ гуфт агар ту медонисти манзалати Билола, агар ту медонисти ки қадри Билола, ту медонисти ин тавҳиде ки дар вуҷуди Билол аст, ту агар як танга не 1000 танга мегуфтӣ, ман мехаридумаш. Вақте овардуш, дарун вуҷуд берун сиёҳ буд, локин дарун оинавори сафед буд. Ҳама вуҷуд имон буд. Расули Акрам дид ки бениҳоят имондор аст. Ҳазрат азона дар дасти Билол дод. Доиман азон медод. وقتی رسول اکرم میگه در مدینه منوره از دنیا گذشتن، بلال دیگر طاقت نکرد، دیگر طاقت نکرد، ترک کرد، بر همون حبشستان خودش رفت. میگه یک سال از بین گذشت که پیغمبر خدا را در خواب دید. میگه پیغمبر گفتش بلال این چی ظلم است که در حق ما کردی، بار زیارت نمیای. بلال میگه در خواب گفتمش رسول اکرم من دیگر در مدینه دور داده نمیتونم، هر وقتایی که قبر مبارکی تو را میبینم دیگر من طاقت مدینه در زندگی کردن نداشتم. میگه مادامی که خواب دید حضرت میگه گشته آمدم به مدینه. وقتی میگه مدینه در آمدم، امام حسن که میگه خیلی کلانسال شده بودن، مرا گفتن که مثل همون دوره پیغمبری خدا نمیبرای ای بلال یک بار دیگر اذان بتی. میگه این یارای بهشتی را دیگر گپشون رد کردن نتونستم، بالای منبر برآمد. میگه وقتی که میگه بلال اذان گفت الله اکبر الله اکبر، مثل که دوره پیغمبر در اذان میگفت، تمام زنها و مردها میگه زنده شدن، گویا که محمد زنده باشد. همه میگه از خانه ها بیرون شدن. حضرت میگه رسید اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمدا عبده و رسوله. گفتگی ده از حش میگه غلطیدن، نام محمد بر زبان که ران میگه حضرت در جاش غلطیدن. وقتی میگه به یک میدان کشادی آوردنش، حضرت علیه میگه چنان محبت جوش میزد، میگفتن اولاد اجدادش میگفت که وا مصیبتا، امروز بلال از بین ما میرود. بلال باشد چی میگو؟ غدا القا محمدا و صحبه. چی خوشی است که فردا محمد با همراهی صحابه هاش زیارت میکنم. چی خوب است که من فردا در جنت با این یارایی که داشتم به اینا ملاقات میکنم. با همین شیرینی محبت پیغمبری خدا تلخی جان حضرت میگه دیگر هیچ حس نکرد. بین محبت صحابه ها را بین، محبت صحابه دیگر به نام هلال بود. شاید شنیده باشین من با شما پیوسته این محبت صحابه ها را میگم، بعدا محبت خودتان با محبت صحابه مقایسه کنید. رسول اکرم میگه ما جمع یک جایه میگه در مسجد نشسته بودیم، اطراف من میگه پر از صحابه ها بود. بناگاه میگه گفتم ای یاران من، ای همنشینان من، الحال از دروازه مسجد کسی داخل می شود که جنت مشتاق اوست. صحابه در حیرت ماندند که آدم جنتی را در دنیا چهره‌اش بینیم کی باشد. همه میگه خیستند نزد دروازه ره سپار شدند. لیکن رسول اکرم گفت ای صحابه ها، گفت دوستان خدا را شناخته نمی شود. آن کسی که الحال وارد مسجد می شود که مشتاق جنت مشتاق اوست، شما او را نمی شناسید. صحابه میگه گشته آمدن در اطراف پیغمبر مثل پروانه نشستند. بناگاه میگه یک مرد در آمد، قد دراز داشت و سیاه پوست بود. این بلال نبود، این هلال بود. به نزدیک رسول اکرم آمد، با پیغمبر خدا میگه سلام کرد، در پیش پیغمبر خدا نشست. رسول الله میگه وقتی من نظر به چهره هلال کردم، چشمهاش میگه در قعر سرش رفته بود از گشنگی. میگه گفتم هلال اگر اجازت باشد طعام برای تو مهیا کنم تا که افطار کنیم. میگه هلال گفت پیغمبر خدا من نذر کردم که اگر با پیغمبر خدا ملاقاتی شوم 3 روز روزه میگیرم. امروز که خدا مرا نصیب دیدار تو کرده است، من 3 روز روزه میگیرم. رسول الله میگه گشته گو هلال وقتی که بعد 3 روز روزه تا میشکای در حق محمد دعا کن. هلال میگه گشته گفتن یا رسول الله شما نجات یابنده هم در دنیا و هم در آخرت هستین، شما آفتاب هم دنیا و هم آخرت هستین، شما دعای هلال در هیچ احتیاجم ندارین. چگونه ای که عمر میگوید من وقتی که مکه مکرمه میگد فتح شد، اسلام وقتی غلبه کرد در مکه مکرمه، من اراده کردم که رفته یک عمره کنم در خانه کعبه. پیغمبر خدا میگه به جانب من گشت و گفت عمر اشرکنا بشیء من دعائک ولا تنسنا. عمر وقتی تو عمره میکنی و عمره را بود میکنی، یعنی حج بود میکنی، محمد را فراموش نکن، در دعات مرا وابسته بکن، در حق من دعا کن. عمر میگه وقتی این سخن من از زبان رسول اکرم شنیدم، برای من دیگر دنیا و آن چیزی که در دنیا بود مثل این کلمه مرا خوشنود نکرد که محمد از عمر دعا طلب میکند. هلالم همچنان از پیغمبر خدا گفتن شما احتیاجی دعا ندارین ای پیغمبر خدا، لکن خدا داناست که آیا این 3 روز دیگر من حیات دارم یا ندارم. میگه از نزد رسول اکرم بیرون شدن، از بین میگه چند روز، شاید 1 روز شاید 2 روز گذشت که حضرت جبرائیل میگه پایان شد. گو یا رسول الله هلال از دنیا گذشت، هلال از دنیا گذشت، خداوند بر تو امر میکند که تکفین و تجهیز هلال خود به دست خود بکن. رسول الله میگد گشته گفتم جبرائیل چرا تو شتابان هستی، چرا سراسیمه هستی؟ گفت خداوند بر من امر کرد که رسول اکرم بر فوت هلال خبر بده و بعدا رفته سر بلال بالای زانوی خود بگذار، زیرا در جای وفات کرده است که بالای سری او پر از پشه است، من مگسرانی میکنم. حضرت رسول اکرم میگد حیرت نماندم و پرسیدن که یا جبرائیل هلال در کجا از دنیا گذشت؟ گفت در خانه مغیره، غلام مغیره است، در خانه مغیره از دنیا گذشته است. رسول الله میگه به جانب صحابه گشت و گفت ای اهل اصحاب، همان جوانی که داخل مسجد شده بود و ما گفتیم که جنت مشتاق اوست، امروز جنت به این آرزوی خود نایل شد. هلال از دنیا گذشت. خدای من بر من امر میکند که تکفین و تجهیز او را و غسل او را به دست خود کن. یک جایه خانه مغیره میریم. صحابه میگه یک جایه خیستیم، یک جایه خیستیم، میگه خانه مغیره رفتیم. مغیره دشمنی خدا بود، مغیره این دشمنی پیغمبر خدا بود. وقتی نزد دروازه مغیره ده میگه راست شدیم، پیغمبر خدا بر مغیره صدا کردن که رسول الله نزد دروازه توست. این بدبخت که رسول الله را نمیشناخت، این خدا زده که رسول الله را قدرش که نمیدانست، چی گفت؟ گفت پیغمبر نزد دروازه من چی میکند؟ کجا آمد از خانه من؟ مولوی رومی چی میگوید؟ رسول را استونی حنانه بشناخت، ابو جهل آدمی و دشمنی ساخت. رسول الله وقتی میگه در بالا یک کنده خرما به مردم موعظه میکرد، برای پیغمبر وقتی یک منبر نو میگه تیار کردن، رسول الله از بالای کنده خرما فر آمدن، بالای منبر برآمدن. صحابه ها میگن در داخل مسجد گویا که یک گوده گریه میکرد، نالیش در مسجد بلند شد. پرسان که پیغمبر خدا این نالیش از کجاست؟ گفت همین کنده خرما بحر من گریه دارد که من امروز او را ترک کردم، بالای منبر نو برآمدم. رسول الله میگه پیشی بر کردن، همون کنده را آوردن در تای مناره منبر خودشان گذاشتن. میگه کنده میگه از آواز دادن مان. مولوی رومی امیر میگه که رسول را استونی حنانه بشناخت، همان خرما چوب بود، جان نداشت، عقل نداشت، لیکن پیغمبر شناخت. ابو جهل آدمی و دشمنی ساخت. ابو جهلم، این ابو لهبم، این مغیرم، امیه ابن خلفم، همه اینا آدم بودن، لکن پیغمبر را نشناختن. گفت چیکار میکند پیغمبر نزد دروازه من؟ و میگه بیرون شد. وقتی که میگه بیرون شد، رسول الله را که دید، رسول الله گفت که مغیره در خانه تو دوستی از دوستهای خدا گذشته است. گفت در خانه من کسی نگذشته است، من نو از نزد دسترخوان همراه اولاد و اجدادم بودم. گفت ای مغیره، گفت من از پیش خود نیامدم، مرا خدای خود امر کرده است. مغیره در این گپ میگه دو دیله شد. خواست رسول اکرم دروغگو کند، خانه درآمد. وقتی میگه بیرون شد، نگاه کرد همه خانه ده همه سلامت است، اون فرزندای بدبخت مشرکش همه زنده است. خواست که پیغمبر دروغگو کند، در حالت میگه غلام دوید آمد، گفت ای مولا، گفت ای مغیره، گفت هلال از دنیا گذشته است. میگه مغیره گفت محمد گفت عجیب گپی میزنی، از خاندان تو کسی گذشته است، از خاندان من کسی نگذشته است، یک غلام بود وای گذشت و یک آغیل روبی من بود وای گذشت. رسول الله گفت اگر تو میدانستی که هلال کی هست، اگر تو میدانستی که هلال در کدام زینه است، هیچگاه این سخنها را نسبت ما نمیگفتی. رسول الله میگد وقتی که من داخل همون جایی که شتران اسفان همین بدبخت بستگی بود، وقتی وارد شدم میگد نگاه کردم جبرائیل یمین میگد سری مبارک هلال بالای زانو گذاشته است و پشه هایی که بالای هلال میشیشت همه اونا را از بالای سر هلال دور میکرد. نگاه کردم پای مبارکش در بالای سرگینای شتر و سری مبارک در نزد تای پای همون شتران میگد هم تافتیدگی جان به حق تسلیم کردگی است. عمر میگد گفتن یا رسول الله من خود میشویم، من خود کفن میکنم. محمد گفت هلال غریب بود، هلال یتیم بود، هلال بیکس بود، محمدم یتیم است، محمدم غریب است، غریب را غریب میشود. حضرت میگد دست به شستن زدن، حضرت بلال کفن کردن. وقتی میگد من حضرت عمر میگد همراه رسول الله که وقتی به قبر بردیمش، در قبر میگه وقتی که هلال داخل کردیم که حضرت در دنیا روزدار بودن، میگه دهن لحد بسته شد، رسول اکرم تبسم کردند. صحابه میگه پرسیدن یا رسول الله این قبرستان که موضع تعزیت است، موضع جای گریه هست، این خنده بهر چیست؟ رسول الله گفت وقتی که هلال گذاشته شد، دو حور از بهشت در دست یک طعام جنت، در دست یک شراب از حوض کوثر نزد میگه بلال حاضر شدند. یکی میگفت بلال گرسنه آمد از طعام جنت میخورد، یکی میگفت که هلال از دنیا تشنه آمده است، این آب می نوشد. یک حور دیگر آمده است میگه به جانب من اشاره میکرد ای محمد هلال در نکاح من بدرار. میگه هلال به جانب من تبسم کرد و گفت لا اريد الا هو، نه طعام میخوام، نه شراب میخوام، نه حور در نکاح خود میدرارم، تا جمال الهی را نبینم من به هیچ کدامی راضی نیستم. محبت بین، تا جمال خدا را من نگاه نکنم بر من نه زن لازم است، نه شراب لازم است، نه طعام لازم است. با این گونه از دنیا گذشتم. دشمنی را بینید، ابو لهب وقتی که در سوره شعرا آیت 214 ای را تحلیل شد، وقتی نگاه کردیم خداوند امر کرده بوده است و انذر عشیرتک اقربین، محمد اولاد اجداد از خدا بترسان، تمام آن کسی که عمکی توست، تغای توست، خاله و عمه توست، همگی را از عذاب خدا بترسان. رسول الله میگه بالای کوی صفا برآمدم و گفتم ای بنی عهدی، ای بنی فهد، ای بنی هاشم. میگه وقتی از بالای صفا در مردم عرب میگه در حالت صدا میدادن که اگر یگان خطر میآمد یک کس از بالا میبرآمد اعلان میکرد. تمام مردم میگه وقتی صدای محمد شنیدن همه دوام به پیش رفتن. میگه رسول الله از بالای کوه به خویش تبارش گفت که در این مجلس ابو لهب هم اشتراک داشت، گفت امروز آیتی از جانب خدا آمد، گفت که خویش و قومیتت را از عذاب من بترسان. میگد ابو لهب از بین خیست و چی گفت؟ گفت تبا لک علی هذا الیوم جمعتنا، ای محمد تو هلاک شوی، همین روزی دراز برای همین سخن مرا جمع کردی، برای همین سخنی که ما را به سوی خدای خود دعوت میکنی برای همین دعوت کردی. بعضی مفسران میگد سنگ هم برداشت، Сангерам бардошт, мега ба ҷаноби Расули Акрам ҳавола дод. Расулуллоҳ вақте аз ин маърака нохушнуд шуданд, ғамгин шуданд, зеро ки агарчи авлодҳо ҳамаш инкор карданд, локин мисли Абулаҳаб машаққату дашном надоданд. Вақте мегӯяд Расулуллоҳ дуюм бор даъват кард, Абулаҳаб гуфт: оё вақте ман дини туро қабул кунам, аз дини ту чӣ фоида ҳаст? Расулуллоҳ гуфтанд ки вақте ту агар дини маро қабул мекунӣ, ту ва соири мардум дар ҳақ баробар ҳастед. Гуфт: ман бар ин қадар давлат савлате ки дорам баробар як одами камбағал ҳастам? Расулуллоҳ гуфтанд ки Худо мегӯяд ки инна акрамакум индаллоҳи атқокум, назди ман давлату савлат эътибор надорад, назди ман касе ки аз Худо метарсад онҳо баробар ҳастанд. Мегӯяд Абулаҳаб гуфт: ҳалок шавӣ бо ҳамроҳи ин динут ки ман баробари мардуми камбағал баробар бошам. Мегӯяд пайваста аз пайи озори Расули Акрам шуд. Ояти фаромад: таббат яда аби лаҳаби ва таб ма ағна анҳу малуҳу ва ма касаб саясла наран зата лаҳаб ва имраатуҳу ҳаммалата алҳатаб фи ҷидиҳа ҳаблун мин масад. Ҳалок бод ҳар ду дасти ту ай Абулаҳаб, шикаста бод. Ва шикаста шуд. Вақте ин оят омад, Умми Ҷамила ки зани ин Абулаҳаб буд, ки корш мегӯяд ҳаммалата алҳатаб фи ҷидиҳа ҳаблун мин масад, дар гардан як ресмоне дошт, мегӯяд корш ҳезумкашӣ буд, фақат хор мекашид, назди дарвозаи пайғамбар ва назди дари масҷид мепошид то ки мусалмонҳо озор биёбанд. Ин Абулаҳаб паҳлӯ ба паҳлӯи пайғамбари Худо мегӯяд хона дошт. Вақте Расулуллоҳ мегӯяд дар майдон ки хӯрок мепухт, оварда ҳамин пасмондаи гӯсфанду пасмондаи буза мегӯяд дар деги пайғамбари Худо мепартофтанд. Расулуллоҳ мебиромаданд, ғамгин мешуданд. Оё мегӯ ҳаққи ҳамсоягӣ ҳамин аст? Дигар ҳазрат ҳеҷ сухане намегуфтанд, магар ки як ахлоқи ҳамидаи хубе доштанд. Ин Абулаҳаб мегӯяд се фарзанд дошт, яке Утаба, яке Муътаб, яке Утайба. Ин Утабаву ин Утайбаш боз домодои пайғамбар буд. Ино пеш аз пайғамбарӣ шиданаш ду духтараш Руқия ва Умми Гулсум дар дасти ин ду фарзанди Абулаҳаб буд. Вақте ин оят ки омад, Абулаҳаб ғамгин шуд. Абулаҳаб дар мисол як ғамгине, як бигем даҳшате дар вуҷудаш пайдо шуд ки Расулуллоҳ мара масхара мекунад, боз аз Худои худ чизе барои ман овардааст. Мегӯяд дарҳол Утаба ва Утайбаро фармон дод ки духтарҳои пайғамбарро талоқ кунед. Агар шумо духтарҳои пайғамбарро талоқ намекунед, падарии ман бар шумо ҳаром аст. Ин Утаба ва Муътабуш баъди фатҳи Макка боз имони ба пайғамбар оварданд, локин Утайбаш ба зами оне ки духтари пайғамбара ки Руқияш дар дасташ буд талоқ дод, боз чикор кард? Гуфт падар, гуфт ман рафта, гуфт пайғамбари Худоро азият метум. Падараш иҷозат дод, марҳамат гуфт, рафта азият шуфте. Омад мегӯяд дар пеш пайғамбар духтари пайғамбарро талоқ дод ва гуфт ки эй Муҳаммад, гуфт ман ояти иза наҷму лҳава аллази иза тадаллара инкор мекунам. Ин оят чи аст? Пайғамбари Худо мегӯяд ситораҳо, Худованд қасам хӯрдааст ба ситораҳое ки дар осмон аст. Баъзе муфассирон мегӯяд барои чӣ Худованд ба ситораҳо қасам хӯрд? Мегӯяд барое ки адади ситора номуайян аст, дуюм ин ки бениҳоят ҳаракати калон доранд ва ҳар як ситораи осмон чандин баробар аз замин калон аст. Барои ба қудрати худаш Худованд қасам хӯрд. Аллази иза тадалла, пайғамбари Худо гуфта буд ки ба назди ман Ҷабраил мефурояд, бар ман ваҳй меорад. Ин Утайба гуфт ки ман ба он ситораҳое ки Худои ту қасам мехӯраду ба ин Ҷабраиле ки ту мегӯй ман инкор мекунам, инҳоро бовар намекунам. Боз ба замин чикор кард? Мегӯяд даҳанша мегӯяд пур аз хатуф карду ба пайғамбари Худо ҳавола кард. Туф ба андоми пайғамбар партофт. Соҳиби Қуртубӣ мегӯяд هزارها شکر که میگد این توفی بدبخت در چهره پیغمبر خدا نفتید. لیکن پیغمبر خدا چی گفت؟ دست برداشت گفت اللهم سلط علیه کلبا من کلابک. خدایا گفت این بدبخت، این روسیا را به سگ از سگهای خودت گفت مبتلاش بساز. ابولهب همراه سه فرزندش دایم که تجارت میکرد به شهر سوریه میرفت. هر سه فرزنداش قطعی میگد رهسپار شد، به شهر شام رسیدند. در یک دهه میگه قرار گرفتند. مردم اون دهه آمد گفت در اینجا شیرها بسیار است، آدمها را شکار میکنند، خوب میشد که از اینجا دورتر میرفتیم. ابولهب گفت من فرزند خدمت در بین شترها میخوابانم و عسکر در اطرافش میمانم، هیچ کس بر این زیان و زلل داده نمیتواند. لیکن وقتی که خدا خواسته باشد، وقتی که قدرت خداوندی که بالای کسی نرفته باشد، اگر در داخل قصر باشد که به منزله سوزن سوراخی نداشته باشد، حکم خدا اونجا داخل می شود. میگه در بین خوابید، همان سگی که از سگهای خدا را پیغمبر دعا کرده بود، شعر از شعرها میگه پیدا شد و میگه به بالای شترها میگه قدم میزد، شتر میگه از جاش نمی جنبید. آمد میگه بو میکشید، هر عسکر بو میکشید. به ناگاه میگه به راس عتیبه رسید. بر زمان میگه از گلوی این بدبخت میگه داشت و میگه پاره پارش کرد. سحر میخیزند این بدبخت در چه حالت میبینند؟ در حالتی که دعای پیغمبر خدا در حق این ناکس تاثیر کرده بود. من دشمنی هم جزای خودش میگیرد. راه بد مرو که بد افتی، چاه در راه مکن که خود افتی. البته هر کسی که برای اسلام، برای قدر پیغمبر شه، برای قدر یک عالم پس کردن میخواهد، انشاءالله البته ما به خود یک خدای داریم، یک خدای داریم که قصاص همه ما را از ظالمای ما میگیرد. هر کی با شمع خدا سازد پفو، کسی میخواهد که این شمع، این قرآن، این نور اسلام خاموش کند. رومی چی میگد؟ هر کی با شمع خدا سازد پفو، شمع کی میرد بسوزد پوزی او. این شمع نمیمیرد دیگر، این روشنی قرآن باز روشن میشود، این نمیمیرد، مگر پف کننده را زبان و دهانش میسوزد. چراغ احمدی را حق بیافروخت، کسی پف کرد ریشی خیش را سوخت. این بود مختصرا از حیات محبت صحابه پیغمبر با پیغمبر خدا و از حیات دشمنهای پیغمبر خدا که مناسبت پیغمبر چی دشمنی ها کردن و چی جزاها دیدن. البته ما و شما شنیدیم، کار کنیم که ما و شما امت نوگی زبانی نشیم، کار کنیم که هر یک زمان ایمان ما عوض نکنیم. بر سر بنده مؤمن مصیبت ها و مشکلات ها هر زیلش بسیار می آید. ما و شما صبر کننده باشیم. به اندک مصیبتی که بالامان می آید در حال شکست دل نشیم، بلکه چیکار کنیم؟ تا چند محبت ما، تا چند محبت ما و شما قویتر و زیادتر در دل ما و شما شود. زیرا رسول الله خود گفته مصیبت اول به سینه پیغمبرها، بعد بر عالمها، بعد بر اولیاها، بعد به جمیع مردم آمده میرسد. رسول الله را وقتی میگد ایمان می آوردن چی میگفتن؟ میگفتن مادامی بر من ایمان آوردی دروازه فقر برای تو کشاده میشود. یعنی دروازه تنگ دستی و دروازه های مصیبت بالای تو کشاده میشود. تو چیکار نکن؟ شکسته دل نشه. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. پروردگارا محبت پیغمبر خدا را در دل همه ما بندگانت زیادتر بساز. خدای مهربان فردای قیامت که خود وعده کرده ای ولسوف یعطیک ربک فترضی، ای محمد زود است که من تو را بیرق شفاعت میتم تا آن زمانی که اگر تو از من راضی نشوی من بیرق شفاعت را از دست تو نمیگیرم. خدایا از این شفاعت پیغمبرت اهل این امتات برخوردار بساز. خدای مهربان روز به روز، ساعت به ساعت، دقیقه به دقیقه امت رسول اکرم در روی دنیا صفش زیادتر بساز. ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق و انت خیر الفاتحین. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародароне ки дар инҷа хайр эҳсонҳо карданд, худои хайр эҳсонҳоро ба даргоҳаш мақбул бисозад. Муродҳо ва матлубҳое ки доранд баровардаи хайр, бемориҳое ки доранд худоё ба бемориҳои шифои комил, шифои оҷил насиб ва рӯзӣ кунад. Яке аз бемориҳо инҷа бобои Шафеъ ки маҳаллаи мо чандин сол аст бемор аст.